Дӯстони азиз, мехоҳед Хуҷанда ба пуррагӣ тамошо кунед? Мехоҳед? Мехоҳед қалъаи Хуҷанда бибинед? Мехоҳед парки Хуҷанда бинед? Қалъаи Хуҷанд, парки Хуҷанд мехоҳед бибинед? Дӯстони азиз, агар хоҳед, пас дар комментария нависед. Агар навистед, мо ҳамаи ҷои Хуҷандро наворбардорӣ карда пешкаши шумо хоҳем кард. Дӯстони азиз, бо мо бошед, мо бо шумо ҳастем ва дар хизмати шумо ҳастем. Дар шаҳри Хуҷанд ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки имшаб бесем дар шаҳри Хуҷанд, дар гостиница, яке аз гостиницаҳои Хуҷанд. Баъдан пагоҳ ҳамаи ҷоро наворбардорӣ карда ба шумо нишон диҳем. Бародарони азиз, ин як минтақа, як ҷое аст, ки бисёр нафарон одамҳо ба инҷо барои тамошо меянд, яъне парки Хуҷанд. Парки Хуҷанд анамин аст, дар рӯшанӣ бо нақстар хубтар дида мешавад. Пагоҳ ярмарка будааст. Ман шаб дар ин ҷо хоб карда ярмарка шумода нишон метиҳам ва қалъара. Баъдан границаи Ӯзбекистон рафтана. Ҳамаша ман наворбардорӣ мекунам, пешкаш шумо мекунам. Дӯстони азиз, бо мо бошед. Ана мо рафтем ба тарафи парк. Бошад, як фонтан аст, албатта дарунаш об дорад, шояд ки бегоҳ шуда бошад, маҳкамаш карда бошанд. Баъд дар ӯ тараф парк аст. Мана аз ин тараф парк, инаш парк будааст, дигараш қалъа. Қалъа аллакай соат 4 маҳкам мекунад, яъне саҳар мо успед мекунем, ки бием дароем бинем. Аммо парк боша кушодагӣ аст. Мо шуморо бо парки Хуҷанд шинос хоҳам кард. Дар ин ҷо нависондагӣ аст, ки I love Хуҷанд ба забони англисӣ. Агар дар инҷа ҳарфи Д ба ҳарфҳои англисӣ ба забони тоҷикӣ, масалан ҳарфи Д агар камтарак сиёҳ мебуд байнаш, бо хубтар нақстар мебуд. Хуҷанд. Азиз, ман дар шаҳри Хуҷанд ҳастам, дар шаҳри Хуҷанд ҳастам ва наворҳои навро аз канали мо интизор шавед. Мо мегзарем ба тарафи парки Хуҷанд ва қалъаи Хуҷанд. Худо нигаҳбонтон бошад. Азиз, ман дар шаҳри Хуҷанд ҳастам, дар шаҳри Хуҷанд ҳастам ва наворҳои навро аз канали мо интизор шавед. Мо мегзарем ба тарафи парки Хуҷанд ва қалъаи Хуҷанд. Худо нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, мехоҳед Хуҷанда ба пуррагӣ тамошо кунед? Мехоҳед? Мехоҳед қалъаи Хуҷанда бибинед? Мехоҳед парки Хуҷанда бинед? Қалъаи Хуҷанд, парки Хуҷанд мехоҳед бибинед? Дӯстони азиз, агар хоҳед, пас дар комментария нависед. Агар навистед, мо ҳамаи ҷои Хуҷандро наворбардорӣ карда пешкаши шумо хоҳем кард. Дӯстони азиз, бо мо бошед, мо бо шумо ҳастем ва дар хизмати шумо ҳастем. Дар шаҳри Хуҷанд ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки имшаб бесем дар шаҳри Хуҷанд, дар гостиница, яке аз гостиницаҳои Хуҷанд. Баъдан пагоҳ ҳамаи ҷоро наворбардорӣ карда ба шумо нишон диҳем. Бародарон, ин қалъа аст, қалъаи Хуҷанд аст, ки то соати 4 кор мекунад. Ҳозир паркш медурем, паркша ба пуррагӣ тамошо мекунем. Аммо қалъара пагоҳ насиб боша, баъдай ярмарка даромада тамошо мекунем. Ҳозир мерем аз пеш боям мехонем, дар он ҷо чӣ нависондагӣ ҳастай. Баъдан пагоҳ иншоалло насиб мием осорхонаи таърихии вилояти Суғд. Ана Исторический музей Согдианской область, History Museum of Sughd Region. Region. Медурем хайна паркш, бародаро. Паркш медурем, мебинем паркша чӣ гапа. Тамошо мекунем, ки паркша чӣ хел кардагиам, чӣ хел аст ин парк. Дар ин ҷо барои савдо бошад ё барои тамошо, ҳама ин барои савдо аст. Мардум мебиён дар ин ҷо расм мегиранд. Ана бачаҳо, уштур, уштур тамошо кунед. Ин тарафаш хай бобо боби дарш мерем. Дар ин ҷо мана Хуҷанд, нависондагии Хуҷанд. Дӯстони азиз, дар ин қалъа хати мегзарем, мерем парка тамошо мекунем. Пагоҳ ба даруни қалъа агар иҷозат бошад, масалан қалъа шуда шавад, мерем қалъада тамошо мекунем. Азиз, одамо дар инҷо омада худашон сурат гирифтаанд. Мо бошем танҳо наворбардорӣ мекунем. Ҳозирашда парка тамошо мекунем ба пурагӣ. Парк ба фикрам хеле ва хеле калон аст. Қалъа. Қалъа гуфтан то соати 4 кор мекунад. Осорхонаи бостоншиносон. Пагоҳ насиб боша мебинем, нишон метавем шумо да ҳамашам мебинем. Чӣ гуфтем бародари азиз? Пагоҳ насиб. Азиз, як чиро ман дидам рафтаеста ва омадаеста. Як чиро аҳамият битем дӯстон. Нигаҳ кунед, оз бес инаҳан диде? Аз осмон фуромадаестанд. На на на. Инҷа ҷое ҳаст ки дар ин мешинӣ, шуморо ба боло мебарад. Бо боло мераве, боз бармегардед. Ҳозир мо ура мерем тамошо мекунем. Зинда бошед дӯстони азиз, бо мо бошед. Албатта шумо ҳам мебинед. Ина бародаро парки Хуҷанд бинед. Мо ба пурагӣ инҷора иншоалло насиб бо пагоҳ наворбардорӣ мекунем ва баъдан раҳкӣ мешавем, далши мерем. Инҷо аз мебинем чӣ гап ина аз наздикӣ. Мардум ай дурӣ мебиёнд, расм мегиранд, тамошо мекунанд, семени инҷора мебинанд. Аммо ман бошам худам танҳо ки ҳам кас хала нарасона барои шумо мебинам наворбардорӣ мекунам дӯстони азиз. Ин чӣ хел хушрӯ, зебо. Бародаро, инҷо нависта ҷоте аст ва дар дарун қалъа. Қалъа аст, расми қалъа аст. Ва фикр кунам ки дар инҷо намемонам. Даромада тамошо кардан. Аммо атроф инҷо беҳад хушрӯ зебо аст. Хуҷанд агар мебинед дар бегоҳӣ, мана бинед дӯстони азиз, хеле хушрӯ аст инҷо. Парк зебо аст. Ма гузашта бо наворбардорӣ мекунам, далша бош ба шумо нишон медиҳам. Ин қалъарам бо диққат тамошо кунед. Дӯстони азиз, роҳ надорад ки дарун раганед, дарун медорам ба шумо нишон медиҳам. Мана бародарам дар онҷо истода, хонда истодааст, навишта ҷота. Аз ӯ пара ба фикрам ки гастиница аст, шояд гастиница бошад ё ки не. Ман чӣ хел зебо аст. Дӯстони азиз, дар ин ҷо як лодкае аст ки дар даруни парк омода кардагиам барои тӯю тамошо. Мо хеле чизорам нишон метем, барое ки ин як ободӣ, як нишоне, як фахри миллати тоҷик аст. Ина мо нишон метем ки мардум мақсад меоянд дар хеле ҷойҳои зебо, ҳамчун лодка кардагиам, пароход, ҳатто торш фур мегардад. Бинем бо ба торш чӣ меравад. Фахр аст. Ҳамин чизоро мо мақсад нишон метем ба бародарон, дӯстон, рафиқон. Дар инҷо бо парка ина боло маҳкам кардагиам ҳозир. Инаҷа тӯй рафта истодааст. Кадоме ки дар шаҳри Хуҷанда мақсад тӯйша бисёртар одами пулдораш дар ҳамин лодка, бинем чиста лодка сохтагиам. Ина дидем даромадшаво чиста лодка сохтагиам. Меҳмонхона, о меҳмонхонаи Суғдиён. Дидем бародаро, меҳмонхонаи Суғдиён. Салом бародарони азиз, агар шумо меҳмонхонаи Суғдиёнро надида бошед, пас наворҳое ки мо аз шаҳри Хуҷанд мегирем ва дар канали Ят Таҷик, яъне Самбои ТВ Екатеринбург мегузорем, дӯстони азиз, шумо мебинед даруну берунша иншоалло насиб. Ва дар ин ҷо лодка аст, лодка аст ки барои тӯй омода сохтагианд, ирам мебинед дарунша. Пас наворҳоро ба рафиқон, дӯстони худ фиристонед, то ки онҳо ҳам бохабар шаванд аз ин ду фахри мардуми Хуҷанд ва боғи фарҳангии мардуми Хуҷанд. Дӯстони азиз, ҳозир мо дар даруни парки Анами чӣ ҳастем? Парки Хуҷанд. Дар ин ҷо канат ҳастай. Ана хеле дестем шумо. Канатда мешинӣ, ана вагончо ҳастай. Ман ҳозир ба шумо нишон метиҳам, дӯстони азиз. Ана хел вагончо ҳастай, мендесем? Холи рафтестам. Ана хел вагончо ҳастай ки намедонам ҳозир чанд пул аст. Ин вагончо савор мешавад. Ина вагончо. Ин дар Хуҷанд аст. Савор мешавад, инда меравем хел тамошо. Ман шуморо мегӯям ки куҷо меравад тамошо. Мебинед? Дидед, ҳо, айсу бо омадеста. Бародарони азиз, ҳозир меброем ва мефаҳмем ки чанд пулай. Ана чанд пулай савор мешавем, мерем. Чӣ гуфтед? Хола, хола, салом алейкум. Канат чӣ хеле бироем? Ин ситораш чия? Магазина? Развлекательный центр? Набо дроемеша? Оре, мо як тамошо кунем, мо тамошо кунем. Чанд пулае? 10 сомон. Чанд минут аст? 10 минут 10 сомон? Бародарам ана бозӣ кардагӣ, як як мепаронад. Баъди шартнома паронда истода. Як бозӣ аст. На бародарон. Бародарони азиз, Хуҷанд дар ҳақиқат инҷа дар омадан дидам, маълум мешавад ки Хуҷанд хеле ва хеле ҳам пеш рафтааст. Канатша бинем, канатша ҳоз мерем ба ҳазур мебинем канатша, дӯстони азиз. Ана баромад выход exit. Бародарони азиз, ба самти ҳаракат кардем, худро эҳтиёт намоед. Ва алейкум ассалом. Мумкин дар омадан? Чанд пул да? Рафтан 15 сомон, рафти 25 сомон як кас. Куҷо мерай, куҷо мебиёд? Сомонӣ ба меве, хоҳед агар ҳамҷо мефуроед. Сомонӣ ба чӣ гап? 19 микрорайон ба, де? Унҷо өсин шаҳр ба. Тамошои тамошо? Ҳа. Агар бо фора омадан бо гашта инҷа бар. Инҷа каса ҳаст, бо билет харида мебид. Бо 15 сом. Ҳа, 10 сом омадаш. Омадаш 10 сом? Бе. Рафтанаш 10 сом намеша? 15 сом. Станай. И куҷоро нишон метиҳа? Куҷоро мебинӣ? Ҷой мебинӣ? Шаҳра мебинӣ. Шаҳра нишон метиҳ охи? Точно? Точно. Тангаборонам кардӣ? Коктейл чанд пула? Коктейл нест озе. Чӣ дорен озе? Кофе ҳаст, пирожное ҳаст, охе. На давомаш. Чӣ хеле кунем? Исто, стоп. Ай куҷо шинем? Оз як дақиқа, оз иси. Дигараш бо зӯраш пишнид озе. Зӯраш ба? Зӯраш. Инаш чӣ? Инаша бо айваш. Инаш дақиқа зӯр не, инаш шӯр. Инаш шӯру вайш зӯр. Я бо тамошка исид ман зӯраш мезонаш шумо қоил мешид. Гап нест. Аз ҷо омадед меҳмон? Аз Екатеринбург. Екатеринбург? Аслаш як ҷо шумо? Клуб? Аз клуб мешавад, дар Душанбе зиндагӣ мекунам. Ҳозир омоз на аввал? Аз Санкт-Петербург ҳозир омоз? Аз Екатеринбург, Екатеринбург. Я 5 рӯз, 10 рӯз, 10 рӯз мешавад, да, пагоҳ. Я худто омдид ме? Не, нест охи ҷура. Кия ҷура? Ҷураи ман мешӣ? Ҷураи ман мешӣ? Ҷура нест. Ҷура нест. Ҷура нест, ҷура. Шаҳрам мебинӣ полностью, а? Зӯраш ҳаминӣ омадеста. Оҳ. На самом деле ин 20 сом лекин бе. 5 сом сдачи те набоша. Ман 15 сом додам. Ман 5 сом заштям? Гор 5 сом гор. Гап додӣ, а? Королевский ту. Раҳмат, раҳмат. Майли назмони. Аминҷа соршам. Парам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана ихел диванчаку. Эҳе, бошед, бошед ако, уко. Раҳмат шумо ба. Бошед. Қандингавур. Азиз, дар ҳақиқат як чӣ бигӯм? Як ҳурмати эҳтироми беҳтарин кардан барои мо ки ина медонед чӣ ҳурмату эҳтиром? Бисёртар мардума дар обычный мешинонанд. Ин дополнительный платный ай. Ҳисоби то что ки мо худтон медонед, мо доим простой оддӣ овардан дамтари диванҳои конкрет нишондан мо. Аз ин ҷо чиро мебинем? Шумо ҳамроҳи мо мебинед, а? Рафта омадааст. Дӯстони азиз, ана чиро мебинед шумо аз ин боло тамошо кунед. Камтар хай оинош чирктаракай оваям дора. Хай тамошо мекунем дӯстони азиз, ҳар он қадаре ки мо тавонем наворбардорӣ мекунем ва ба шумо нишон медиҳем дӯстони азиз. Ин хеле роҳат ҷо манзил дар ҳақиқат як камакак истироҳатае отих мекунем. Неки маълум мешавад ки қариб мо рӯз кардем. Не дӯстони азиз, оҳиста оҳиста меравад ки мо тавонем бо саброна тамошо кунем. Инҷа лампочка, лампочкаш куштаги. Лампочка надора. Лампочка надора, каме хай дарун торика. Ба хотири чӣ торика? Ба хотири ки мо беруна ба ҳазор бинем. Ина бинем рафтааст, диде? Канат. Ҳеҷ ки нест. Ана ҳастай дивандор 2 нафар мешина, ҳастай 4 нафар, 2 нафар айса, 2 нафар айса тахтагия. Желательно ҳам бародар гуфт ки рӯзда биен, шаҳра ба пурагӣ мебинед. Ана дар шав боша фақат шава мебинед. Дидед? Ана хеле ҷоро мебинед, шав мошиноро мебинед, чиро мебинед, поезда чи. Дӯстони азиз, диққат тамошо кунед. Камакак трезошон чиркина, хай ҳеҷ гап надоранд. Ҳисоби хӯрошидани мардуме бо. Ина канато рафтаистам. Бо рӯз дар шава рӯз да мием наворбардорӣ мекунем ба камера, бо шумо да нишон метем. Шав гостиницара мерем, съёмка мекунем, нишон метем. Дӯстони азиз, ташвиш накашед, иншоалло ки беҳтарин наворҳоро аз канали мо мебинед. Ман аз стадион ҳол мебинем, тарафхонаи меҳмонхона аст. Каната бин, рақами 29 канат омада истааст. Кам кам оҳиста оҳиста меистад, ки то ки шумо тавонед ба ҳазори ҷоро тамошо кунед. Салом, дӯстони азиз, мехоҳед ин ҷоро ба пуррагӣ бинед, мехоҳед ин тарафа ба пуррагӣ бинед, мехоҳед ами канат, канат мегам, ман амино аз ин пара гузаштаистаст ку ба болои осмон, ҳаминро ба пуррагӣ бинед. Пас наворҳое ки дар канали мо дар оянда мешавад, шумо бесаброна интизор шавед ва ба рафиқон, дӯстони худ фиристонед. Худо нигаҳбонтон бошад. Бародаро, чӣ хеле ки шумо дидестем, дар ҳақиқат я зебо аст. Мана атрофаш, ин тараф ана дайро, беҳад дайрои калон аст дар ин ҷо ва ин дар пишти ман ин аст. Агар не, шумо метавонистем ки ана ина тамошо кунед. Ана, дӯстони азиз, инҷо ҳар як куҷо ман мекунад, ба хотире ки мо бояд ба ҳазур бо диққат ҳам дайроро тамошо кунем ва ҳам манами зебогии шумо, зебогиро ки шумо дида истодаед, ман ба шумо нишон дода истам, ин хел зебогиро ба ҳазур тамошо кунем. Мо дар диван ҳастем, я торик аст дар ин диван. Ин хел ҷойҳо ба нархи 20 сомонӣ барои як нафар 20 сомонӣ дода мешавад. Ана дар ҳақиқат Хуҷанд ҳамаи чизаш арзон аст. Ина, дӯстони азиз, бинед, аз тараф дутаи дигар рафта истааст. Обычный диван надорад, аз мо бошад диван дорад, дӯстони азиз. Ана ҳозир мо ба шумо стадиона нишон медиҳам. Ана стадионҳо, ана стадиона бинед, дӯстони азиз, ана ин стадиона, ана ин тараф аз чӣ буд, инаи болои лодкай, ана гостиницай. Як шаб меравам дар он гостиница местам. Дӯстони азиз, ба шумо омадем дар он гостиница бестем. Ана ин тарафа бинед, шаҳра бинед, фасонаи базебира бинед. Дӯстони азиз, мефоратон чунин ҷойҳоро бинед, пас ба Хуҷанд биёед. Дар ҳақиқат Хуҷанд хеле зебо шидааст, зебо аст ва пешравиаш дар сафи олӣ аст, хеле пешрафтааст. Нигаҳ кунед ҳозир чӣ мегузарад. Манам давомтари шиштагиам. Ман мехоҳам ки тамоми ҷои зебогии Хуҷандро ба шумо нишон диҳам, дӯстони азиз. Дайро аст, дар поён дайро аст ва мана бинед гостиницаҳое ки мебинед шумо ва лаби дайроро бинед, хеле дайрои калон аст. Ман намедонам ин дайро дар Хуҷанд, ин дайро дайрои Зарафшон мекунам. Агар и биканама дар дарини об бизанам, дар ҳуй нашава, ман мемирам. Агар дар ҳуй шава, хай овоз мекунам, мерам. Хеле дайрои калон мекунӣ, тарс балои ҷон гуфта мепарӣ, мерай хай. Ана, дӯстони азиз, ҳар як сафари мо ба худ бо кайфияте дорад, ба худ як бо чӣ бигем, вақти истироҳат дорад. Ана вақти истироҳаташ анамие ки дар болои об мебирой, ба ҳазор по болои по ёнбош дар диван ва атрофа тамошо мекунӣ, атрофа тамошо мекунӣ чунин ҷойҳои зебо. Ино ҳамаш пешравӣ дар давлати мо, дар Тоҷикистон, я Хуҷанд аст, тараф стадион аст. Ана рости гап, ман якум бора инҷо омадаистам, дуюм бора ки Хуҷанд оместам, як бор 2017 ё 18 хато накунам, қала омадагӣ будам, қала омадагӣ будам. Ака имшаб маҷбурам ки дар Хуҷанд бестам, барое ки Хуҷанд анами хел мара хирсанд кард. Ман парк рафтам, беҳад зиқ шидам дар Исфара. Гуфтанд ки бародаро, бародар, гуфтанд оли нав баҳор шидеста, аллакай чандум аст рӯз, 15 ай баҳор комзи тамом мешавад. Олиам мақсад парка соз накардаам. Хай ҷои вайш нест, чизе ки мо мебинем, ҳамса мо ба шумо нишон медиҳем, дӯстони азиз. Ва Хуҷанд дар ҳақиқат мо паркш рафтем, хай шав буд. Пагон насиб бошад рӯзда бо паркш мерем, мебинем. Ана инҷа бошад, мана дар бинед, дӯстони азиз, истироҳат мекунед дар як тамошош, танҳо дар як тамошош. Ман бо қатъи шумо гап застам, Ана барои шумо хай камтарак маълумоти кӯтоҳтарак аз тарафи худам, ки ҳамчун як намоянда аз байни бародарони тоҷик, бародарони ғариб. Дар ҳақиқат ҳар чизе ки мо мебинем, пешрафта, тозагӣ, озодагӣ, хушрӯгӣ, зебоиро мо ба шумо мақсад нишон медиҳем, гап мезанем. Аз чизо мегзарем, яро нишонтон медиҳем. Ана мақсад мо ҳамин дайраро мебинем, ана зебогии шаҳрро мебинем, ҳамаро ба шумо мегӯем, ки дӯстони азиз, дар ҳақиқат чунин ҷойҳои зебо барои мардуми мо дар кор ва зарур аст. Ин ҳамаш туристические. Шумо пеш аз оне ки як давлати дигар меравед тамошо, давлати худтонро биёед тамошо кунед, давлати худтонро биёед тамошо кунед, пешрави давлатонро бинед. Баъдан баъд аз рафтан дидантон баъд метавонед ки мақсад дигар давлат биред. Ман якум соли ки ҳамон сайру гашта 2018 соли сайёҳ буд, ман омадам қариб ҳамаи ҷои Тоҷикистонро гаштам. Гуфтам 2019, 2020, 2021 ҳам рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аст, барои ҳам ман Тоҷикистон омадам. Шумо нишон медиҳем дӯстони азиз зебогии шаҳра. Паго баъд хайр насиб боша рӯшанида баъд бо нишонтон медиҳем. Агар бо яке хушм бита биём, насиб боша шуморо бо нишон медиҳам. Ҳозир ҳис омадан бо ба камераам съёмка мекунем, баъд дига бо дар видеои оянда бо мемонем. Ана хел и дайроне ки ба дараҷаш дайро фасонда. Ин гастинсаам гастинсаи тинҷ буда. Як пешаш дайро Суғдиён. Ака намедонем чанд сумай, вале баъд мерем мепурсем нархи навоша, шава дар онҷа местем. Инаям китайский, бо нагем ки як ҷо овардаги мепурсем, ина китайский, китайский зато комфорт кайф мекунем, роҳат мекунем дар ништа. Ин стадионай бародаро. Як минуте ки дар ҳамин дара истироҳат мекунем, рӯзи дароз гашта бошӣ, вақтат хуш мешава, мондагит мерава, барое ки ту ба ҳазур, ба танҳо ва нотарсида, ҷасурона ки ту ба ҳамин Хуҷанд омадӣ, шаб дар танҳоӣ тоқа мегардӣ ва касе ба ту кор надорад, ту ба касе кор надорӣ. Аввал давлати худро мешиносӣ, давлати худро мешиносӣ, ин як фахри ту аст, беҳтарин вақти ту аст. Вақтро сарф накун беҳуда. Худо насибат карда боша, ҳар куҷое ки боша. Як сайру гашт беҳтарин аст. Сайру гашт кардан дар кор, дидан дар кор. Ҷаҳон дида бошу ҷаҳон хӯрда, не ҷаҳон хӯрда бошу ҷаҳон дида, ҷаҳон дида бошу ҷаҳон хӯрда, не ҷаҳон дида бошу ҷаҳон хӯрда, не бародаро. Ҳамин короче тарзи дуруст шавам дар хотирам нест, дар хотиртон боша агар дар комментария бинависем бародаро. Ҷаҳон дида бошу ҷаҳон хӯрда, не. Хай и маънош агар таъсир шавам бо бародаро чун чӣ накунанд, мо бо чиша намедонем. Мардум абин сурат гирифтанд дар инҷа. Ана мо бошем дӯстони азиз, ёмбош. Хайти шумо гап за гап за шуморо фаҳмонда рафтест. Дидем бародаро, ана гузашта рафтаистам. Ба ғайр мо дигар бародарон, бародарони аз давлатҳои ҳамсоя, аз Ӯзбекистон, Қирғизистон ман дидам, оилавӣ имрӯз дидам ки тамошо омадам ба Тоҷикистон. Дар ҳақиқат вақте ки мо дар Тоҷикистон чунин гуфти гапҳо аттракцион мегӯянд, карнавал меш мегӯянд, аттракцион ай ба фикрам, кабин ё ки мисол канат дорем, боғ дорем, парк дорем, мардум меянд тамошо мекунанд. Мебинем бародарон. Ина стадион, ина стадион бародарон. Ин наворҳои мо танҳо дахолат дорад ба мардуми бофарҳанг, мардуми бомаданият, мардуме ки мефаҳманд, ҷаҳондидашон васеъ. Бародаро, рости гап, ҳамин зебои хушрӯгиро тамошо карданашам ку сер карданатон мумкин аст. Дар ҳамин канат, ин канат ҳамин хел канате ҳаст, ки як минута давида рафта, як минута давида мо намешавад. Ҳамин вақт метиҳад, ки ҳамаи ҳамин атрофа тамошо кун. Ман аллакай ҳамаи ҷоро тамошо кардам, ҳамаи ҷоро тамошо кардам, дидам, инҷа мондагӣ, тамом. Стадиона ба ҳазур тамошо кардам, ина дидестам, тайёрӣ дидестам мардум. Мана инҷа ҳозир инҷаро мебинем, тамом. Остальныйша ҳаминҷа ҳамаи ҷоро она мебинӣ ва мехоҳӣ ки тезтар буфрой. Ана унҷа сомонӣ буда, ки гӯшаву канор ҷои буд тамошо аст. Айс рафтан, короче, 15 сум буда, айс омадан 10 сум. Ана хайм 25 сум мешава вообще. 25 сум ҳам 200 сум российский мешава, намешава. Ана дӯстони азиз, беҳтарин мо мерем 400 сум, 350, 250, 250 мешинем дар Екатеринбург, ба фикрам. Чанд қаштай нашинем. Дига ман гап надорам, дар Хуҷанд ман даст мебардорам аз ҳисоби инами канаташ, аз ҳисоби паркаш, аз ҳисоби тозагиш, аз ҳисоби хушрӯгиш. Шашликша нахӯрдем, неки шашлики хуҷандӣ бародарам, як бародар дар Екатеринбург кор мекунад, хуҷандӣ шашлик дорад, ҳамон шашликоша доим таъриф мекунад. Ягон бор мо шашликоро нахӯрдем ва мо дар инҷа шашлик нахӯрдаем. Мо хӯрданием шашлик. Насиб боша, оз мо мерам ягон ҷо меком, агар ёфтум шашлик, шашлик конкрет мехӯрем. Ана таваккалтон ба Худо, дӯстони азиз. Ба дараҷаш истироҳат мекунӣ, ки ту дар кор нест дига гостиница. Бо метавонӣ то саҳара бигардӣ, метавонӣ то саҳара бо бигардӣ, тамошо кунӣ дар инҷа, ана истироҳат кунӣ. Конкретно тамошо мекунӣ, представить кунӣ. Ҳайкали сомонӣ истодаги манаи канат, диде канатҳо мераванд. Хоҳед ки мана хеле савор шавед, ба Хуҷанд биед. Ана сомонӣ. Ана ин тарафа бо майда карда, майда майда. Ин пул чӣ боша? Ҳавзи шиновар. Чӣ бу? Бассейн боша оҷа? Бассейн боша, мерем обозӣ мекунем. Ана назди сомонишон. Дӯстони азиз, дар Хуҷанд назди сомонӣ бо болотар қалъа, қалъа мисли қалъаи сомонӣ ҳо, она болотар. Ана ман рости гап дар ҷа чи дигар дидам, ки ҳавзи шиноварӣ наисондагия. Мехоҳам ки равам ҳавая бинам. Агар не қалъа бисёртар ман дар интересне буд. Қалъа дом аст мисли қалъаи сомонӣ. Мана худи сомонӣ. Мо дар ҷо ҳастем, Хуҷанд. Баъдан ҳонаи пеш оз мо ба шумо нишон ҳавзи шиноварӣ. Дӯстони азиз, инҷо ҳавзи шиноварӣ аст. Боз рафта мебинем, ки барои чи, чӣ хела, чӣ гапай. Ана ин канатҳоро хашмода нишон додам. Инҷа фонтан аст, ки баъд аз соати 6 ба фикрам аллакай хомӯш карда шудааст. Ҳамаш неки пури об. Азиз, дар шаҳри Хуҷанд, дар давлати Тоҷикистон swimming pool аст, яъне ҳавзи шиноварӣ. Ана мехоҳем ки даромада дар бораш ягон маълумот бигирем. То ҳозира кушодааст ва дар пушти мо бошад ҳайкали сомонӣ аст. Чӣ бошад ки незаметно наворбардорӣ карда мешавад. Ҳозир ман дорам пурсам, ку чӣ бинам, чӣ гапай. Обозӣ боша, медорем обозӣ мекунем, мерем. Раҷон кушодааст, кушодааст, кушодааст. Куҷое дар соат 9. Соат 9. Салом алейкум. Чӣ басена пая? Маротиба чоршанбе, шанбе рӯзи занҳо, мондаги 5 рӯз рӯзи мардҳо. Чанд пул будаи? Даромад 30 сомон як нафар ба 2 соат меҳнат. Сауна, бассейн, душ. Плавательный, манаха шортикою, манаха сарба шапочка обязательно. Паго биёед. Ина харидан дар кор инаро? Ҳа, инҷанда ҳай прокат биям аст, мана полно шортики. Фурӯши биям ҳаст. Инош пӯшидаги, шуштаги, тоза ҳамаш. Хай фурӯши биям ай, дига ҷо онҷаама. Худатонанда бошад гром биёед. Шапка и плавательный шортик обязательно, ин талаботам. Шортик, а? Плавки намеша? Не, хай плавательный, плавками, шортикми. Плавательный бошад, бекун, трикотаж. Чанд пула ин хай примерно ин шортик қати? Азо ино пагон мегирим бор, бо ё 30 сомона мондаги. Бо дига хай намудом ҳай. Аз склад мегирам, нехай кун. Ну 35 ҳай. Инои мо хай прокат ҳафтаги. Прокат чанд пула? 3 сомон шапка, 3 сомон шортик. Ҳозир уже тамом, а? Ҳа. Я бор пултетинема. Гостиница надори? Не, не. Мана ключи мирда. Анҷа мебояд светофор мечи даван хонара стоиностаги. Мана ми ключи мир, медонед? Мана Не охи. Аҳа, айдар биромадам. Ҳа, биромадӣ? Мана, ин тараф рост аз светофор мегузарӣ, дальше мебуред. Хоҳед центрандиам, гостиница Суғдиён, центрам мебарам. Мана ин Суғдиён ам. Чанд пул бошад примерно? Примерно 100, 200, 300. Яъне Суғдиён ам ина. Ремонт шуд. Мали. Мали, мали. Фирам ки дар бораи ин 100% маълумот гирифтем шумо. Ҳам сауна, ҳам душ, ҳам плавани бассейн, ҳамаш чанд пул? 30 сомон. 30 сомон будааст. Форатон овбозӣ мекунед, форатон ҳамом медурем, форатон парица медурем, чӣ хеле ки худтон дар маъқула, форатон душ медурем. Ҳаминҷа дар шаҳри Хуҷанд хеле ҷои калони хушрӯ. Занако 2 рӯз, остальные рӯзо мардако қабул мекунанд. Занако отдельно, мардако отдельно. Ана зур будааст, фақат дар як ҳафта 2 бор занако мешавад. Аста давомаш ҳамаш мардако. Гостиница, хай гостиница, боз мерем гостиницашро мебинем, мехоҳем. Болои мост рафтаистем, ина шаҳр Хуҷанд. Нест тамошо мекунем. Шав ва тамошоро шида Хуҷанд, ҳама ҷо обода. Мошин ҳаст, такси ҳаст. 3 та 6 мезанед, таксиҳо меоянд. Ин такси гузашт. Ина бародаро. Болои мости Хуҷандаем. Оҳиста оҳиста ин автобусҳо ҳам кор карданд, автобуси. Мана инҷа як дайрои калон аст. Дар болои дайро мана як лодка аст. Есен лодкае ки баъд дар ӯ параш як гостиница. Дар ин пара хай намедонам ё чиам. Шояд ҷоям гостиница бошад, корхона бошад. Не, дайрои калон аст. Беҳад дайрои калон. Шояд ки дайрои Зарафшон бошад. Напурсидам даже. Ҳеҷ пурсиданиам нест, дӯстони азиз. Аммо ба шумо нишон доданиам. Агар касе ки аз Хуҷанд бошад, нависад ки номи дайро чи аст. Мана канатҳо рафта омада истам, фақат сер надорам дар оншон. Дӯстони азиз, мана тарафа. Бародаро, болои мост, мости Хуҷанд. Дайрои Зарафшон бошад ё дайрои Хуҷанд чӣ мегем? Гастиница, гастиницаи Суғдиён. Ана болои мости Хуҷанд. Ана хел то онам ҷоша. Шаб, короче, дар кӯчаҳои Хуҷанд ҳастем. Ҳат ина меша, бародаро, ки мо 10 рӯз ё 15 рӯз вақт дорем. Ана отпуск мо метиҳанд ва вақти худро дар дигар ҷо намегзаронем. Мием ба давлати худмон, ба ватани худмон, шудии зебогии ватани худро мебинем. Дучанд вақтмон хуш мешавад, чем ая давлати дигар рафтан. Ана хушрудии, зебогии, озодии давлати худро мебинем ва наворбардорӣ мекунем пеши дӯстон, рафиқон мефтем. Баъдан иншолло Худо насиб карда бошад, боз ба дигар давлатҳо ҳам сафар мекунем. Худо хоҳад, бо дигар давлатҳоро наворбардорӣ мекунем, пешкаши шумо хоҳем кард. Дӯстони азиз, бародарон, рафиқон, ҳамин гастиницара медурам, нархи навошам мебинам, мепурсам чанд сумай, чӣ хелай, ҳамаша ба шумо мегӯм. Аз сабаби кам будани заррият мо наметавонам ки ба пуррагӣ шуморо мақсад нишон диҳам ки чанд сумай, чӣ қадар пулай ва чанд хонага барои чанд кас. Ҳамаи он маълумоте ки барои шумо дар кора, дӯстони азиз, ва аз ҳамин меҳмонхона ман наметавонам дода, ба хотире ки ман набинед кабел дора, дидед, сумка да повербанк аст. Воситаи повербанк мақсад ман наворбардорӣ карда истодам. Заряди ман бисёртар ба ҳамия дигар тамом шудагиа, зарядам заряд тамом шудагиа. Дӯстони азиз, хай боварӣ дорам ки шуморо дуруст мефаҳмед ва боварам шояд ки боварам кунед ки ман дурӯғ намегӯм шуморо ки чанд пулай, чӣ хелай, чӣ гапай. Ана аммо бародарон, дӯстон, нафароне ки мехоҳанд нархи навоша фаҳманд, бо диққат бошанд. Баъд аз баромадан ман ба шумо мерасонам, гап мезанам, мегӯмтон ки ҳамин қаб пул будааст. Агар ба ин сим бидурам, талхашон мекафад. То андозае метавонам наворбардорӣ мекунам дар нав. Ина меҳмонхона, бародарони азиз, меҳмонхона ана инҷа беҳад базеб аст. Нарх навоша намедонам, мегӯянд ки нав ремонт кардагиянд. Нарх навоша мефаҳмам, миён бародаро гапто мезанам, телефон заряд надорам. Бародарони азиз, ин меҳмонхонаи Суғдиён аст ва ман мехоҳам ки нархи навошро пешкаши шумо намоям. Агар шумо хоҳед ки нархи навои ҳамин меҳмонхонаро фаҳмед, пас дар комментария ҳам нависед ва ҳам ба рафиқон, дӯстони худ фиристед. Лайка фаромӯш накунед. Ана дӯстони азиз, мо мерем, ҳамаша мефаҳмем, баъдан мием ба шумо гап мезанем. Фаҳмо? Салом, бародарони азиз, агар шумо меҳмонхонаи Суғдиёнро надида бошед, пас наворҳое ки мо аз шаҳри Хуҷанд мегирем ва дар канали Як Таҷик, яъне Самбои ТВ Екатеринбург мегузорем, дӯстони азиз, шумо мебинед даруну берунша, иншоалло насиб. Ва дар ин ҷо лодка аст, лодка аст ки барои тӯй омода сохтагианд, ирам мебинем дарунша. Пас наворҳоро ба рафиқон, дӯстони худ фиристонем, то ки онҳо ҳам бохабар шаванд аз ин ду фахри мардуми Хуҷанд ва боғи фарҳангии мардуми Хуҷанд. Дӯстони азиз, дар ин ҷо як лодкае аст ки дар даруни парк омода кардагиам барои тӯю тамошо. Мо хеле чизорам нишон метем, барое ки ин як ободӣ, як нишоне, як фахри миллати тоҷик аст. Ина мо нишон метем ки мардум мақсад меоянд дар хеле ҷойҳои зебо, ҳамчун лодка кардагиам, пароход, ҳатто торш фур мегардад. Бинем бо ба торш чӣ мерава. Фахр аст. Ҳамин чизоро мо мақсад нишон метем ба бародарон, дӯстон, рафиқон. Дар инҷо бо парка, ина боло маҳкам кардагиам ҳозир. Инаҷа тӯй рафта истодааст. Кадоме ки дар шаҳри Хуҷанда мақсад тӯйша бисёртар одами пулдораш ҳамин лодка, бинем. Чиста лодка сохтага. Ина. Дидед даромад шаво. Чиста лодка сохтага. Меҳмонхона. О, меҳмонхонаи Суғдиён. Дидем бародаро, меҳмонхонаи Суғдиён. Ина. Бародаро ана хеле бозӣ кардагӣ. Яке реально мепаронад. Баъди шабхона реально бозӣ аст. Гостиница. Ресепшн. И стаканчики. Какие у нас? Хеджо. Да. Я комната, абсолютно вот ҳамаи комната 80 сума. Хай бинед, мақсад 100%. Болиш тут метиҳам. Чойник пойник. И коди Wi-Fi. Ҳама короче сабе. Рақами хонаи ман 303. Эй хостела. О дора гостиница. Хостел 80 сумай. 4 та койка дора, худ тоқа метавонед, тоқа. Ягон каса дигар ҳам метавонад. Ҳастае ки мақсад метавонед ду кас, се кас бестен. 80 суми. Да 80 суми ҳар одам 80 суми. Плюси бо дорад 150 сума, 150 сума дора, бо 230 сума дора, хай то 500 сумаро дора. Ки бо чӣ хел маъқула. Мана мақсад. Ами хостелиш ман бисёр ҷо дуромадам. Вақте ки простыни сафед надошт, ман наистодам. Вақте ман хостели дуромам, як бор дидам, ки дар ҳақиқат простынош мақсад, мана болиштош ҳамаш 100% аст. Барои қадр дуромадам. Хесон, гостиницаи Хесон астай. Ана ба ҳамин хотир ман, бародарони азиз, вай кардам. Истодам. Агар намешид, мақсад 150 сума мегирифтам. Лекин вақте ки ман ба ҳама удобство ҳаст дар 80 сум, барои чӣ ман 150 сума гирам? Ҳеҷ ки нест дар барохона, тоқа. Ягон каса иҷозат наметиҳанд. Хвай по желанию хита, агар хоҳӣ ҳам хел, нахоҳӣ мақсад мешавад ки бо ду кас, се кас бистем. Гостиница чия? Телевизорай, чойникай, тефалай, дута столай. Ана. Ана хеле печка дора. Хай дар ихтиёр чор кровата. Мана онҷа бо ҷои обгирӣ, мақсад дастрошӯӣ дора. Поёна хай баъд нишонтон метиҳам. Ванна, туалет, баня ҳамаш ҳастай. Бародаро, бо дароз нишонтон метиҳам. Чӣ дорам? Стиралкушай. Инҷа айна дора. Чӣ дора? Кондиционер. Либосото мешӯй. Дута дора. Хелишам ҳаст. Инҷа боша душ кабина дора. Туалет, душ кабина. Исачок метиҳам. Нахаи шотка метиҳам. Хеле чӣ дора? Нахаи зудной паста дора ина. Инам бо дига мебарем шуда. Рошан мешавад. Раиса. Да, уходим. Хватит, да. Комнату будете посмотреть? Нет? Комнату? Да. Или нет? А что там могли сделать? Не знаю. Как-то бывает. Что бывает? Может. Не знаю. Будете, нет? Он не при... Все хорошо. Спасибо вам. До свидания. До свидания. Вот, все хорошо. Все классно. На территория шабина. Ин тараф агар ай боша меояд тамошо. Инҷо савох мебурад тамошо мекунад. Шаҳра. Вот ки кардам мешава. Баъзе ҷода хай мақсад меян мебинам. Несбарам прости, болиш, молиш ҳама чизе ки мисол овардам. Ба оварда набояд бисупорем. Меян комнатаро қабул мекунам. Дар инҷо хай там доверяю. Всё, нормально. На бародаро. Ана, ҳозир ман чӣ кор кунам бояд? Ина магазин Оазис сабзина. Ҳозир ман медонам чӣ кор кунам бояд. Хала равон. Хуҷанда ҳозир месанҷем, мебинем. Чӣ Салом алейкум. Акҷо суро шидан нако такси вай ва? Исфара ба? Афтизанс эко. Куҷо ба ҳастан? Э, утра 7 километр дек. Кадома шуд камера? А, ба инҷи беси худаш чи бозор сомон бозор несиги. Бозор? О, бозори сомон бозор. Бозор автостанция ябор. Худаш мегӯяд, дарси чанд автостанция бозор мегӯяд, бозор бозор мегӯяд. Раҳмат. Чанд сума такси ба мебаред? 20 сом мегӯяд. Раҳмат. Ана. Салом алейкум бародаро. Панҷшанбе бозор мегзарем ва подземный ходи панҷшанбе бозор. Баъдан медуроем дурини бозор ва пурагӣ шуморо нишон медиҳем. Панҷшанбе бозора. Ана. Саҳар барвақт аст, ҳеҷ кира намебинем. Панҷшанбе бозор. Бародаро, айҷа сар мешавад панҷшанбе бозори шаҳри Хуҷанд. Ана айҷа булушгоҳ сар мешавад. Мурғи ҷойдорӣ, қавордок, қавордок. Ана айҷа даромадгоҳ каме дароем. Чанд пул иноно? Равғандор петро пайги мағзо мегзор ка. Равған худатон шакдагӣ? Не, дуни хамира фарофтагӣ. Боло шакдагӣ не? Не, шакдагӣ не, об задагӣ, об задагӣ нага мехе бай худи равған кригба мешава ка. Чанд пул? Теза номе ханда, бай худи шакка об мезана, ҳамин худи но равған равған вай кригба мешава, неки равған кригба не хамира шанда равғана шава ка. Чанд пул дай дута? 7 сомони петро мана 6 нуми мешава ка. Мо дудаш 15 ҳам фурӯхтагӣ 6 нуми мехе ана ярга мешава. Тамом. Мал оля чарх дора бинам ку. Мал, ҷавоб нест. Мал, мал. Ой, қага мезанай. Гӯшома бурде. Майди духтараку. Ту пас кардам. Пас. Булучка, чини, ҳамаш нархи навош хати. 4 сомон штук. Бозорха. Як бозор чарх зада бироем. Панҷшанбе бозор. Баъди панҷшанбе бозор. Баъд рай мекунем насиб бошам. Ҳафта станция. Ҳафта станция месмем. Границара мегзарем иншолло. Меше қирғиза. Чини 10 сомон. Чикор? Канадида ширинӣ. Ширинӣ хеле бисёр. Ҳам бисёр. Гӯшти гӯсфанд. Гӯшт фурӯшо. Тараф бо қанд фурӯшо. Равған фурӯшо, гӯшт фурӯш, хок. Тараф мерам. Ширинӣ чанд қанд зеленда. Зелен. Камтар бозор кушода шуда истодааст, то соат 8 равона шудааст. Ва ин хотир мо як мекунем, пешкаш шумо мекунем, баъдан боз мегзарем мерем. То худа, то худа, мегзарем. Вокзал, вокзал. Автостоянка или автовокзал? Автоцентр. Иди чурови. Крути сахтак, дорен сахт боша. Сахти калон калон муҳай кӯш. Майдаш нест? Майди ман намута. Сахт, а? Дигаш мулоим. А, дигараш мулоим. Завтрак накунем, ки завтрак там меша. Ҳаминҷа. Яки. Ҳаминҷа, самбуша. Чанд пул ин самбуша? Як сомон. Нафаҳмидам. Як сомон. Як сомон? Алафи. Алафи чӣ дарунаш ба? Исмалоқ. Ҳа? Исмалоқ. Алафа пиёз. Исмалоқ. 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 Чи пудина надора? Охи ҳеҷ ки намехӯрад алафи шуморо. Пудина мехӯранд, алафҳои нав, баҳорӣ. Пудина нест. Нест, на? Нест. Кулоб рафта пудина биёре. Бӯй мекунад ку, райҳон мегӯем ку, райҳон. Пудина лаби обӣ. Фаҳмидед не? Раҳмат. Шумо ба набошад чӣ биромондагӣ? Не, ҳулба, ҳулба биромонд. А, ҳулба, а? Майли апаҷон, саломат бошед. Ба маза алафиву. Не, алафи мазаша намедонистагим. Пешамонда бозор тамом шуд. Дарида, дарида бозор омад. Аллафо. Магазин аст. Ягон ҷо наистагӣ набуд ки панҷшанбе бозор. Як қадам салон красоты фата мавзӯи зебоӣ районбанд ивази асъор ҳатман ҳаёт. Салом алейкум. Эс нура доред циклоша? Не. Камераша чи? Не. Ҳозир нест. Агар раҳмат. Насиб папагар. Салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир мо дар худи Хуҷанд, боз дар Хуҷанд ҳастем ва дар назди бозори Панҷшанбе, Панҷшанбе бозори Хуҷанд. Навориҳои ояндаи моро тамошо кунед, ин ҷоро ба пуррагӣ мебинед дӯстони азиз. Ҳозир бошад камакакша мемонем ки шумо фаҳмед ки мо дар куҷо ҳастем, яъне дар Панҷшанбе бозори шаҳри Хуҷанд мебошем. Худо ҳаматона нигаҳбон бошад. Мо рафтем ба тарафи Қирғизистон. Таксиҳое ки Конибодом мераванд, Хуҷанд мераванд таксиҳо. Ҳам таксия, ҳам газел. Аз ҳамин ҷа мераванд территорияшон, остановка. Он тарафам ҳаст. Стоянкашон. На территорияшон. Толстолоб и сазан ё ки карас? Сазан, вай, судак. Инам судак. Шабчон ёҷа бода? Сазана барор кани? Сазан 55 сомон кило. Барор. Панҷшанбе ки барор кардо. Панҷшанбе чанд кило? 200 сомон, 200 сомон ки тидам. Майда тароз ай. Дидам майда. Май калони где-то 5 кило. Кани барор я бинемаш? Сазан, сазан. Худаш майда ку. Просто шикамаш дам. 5 кило, 6 кило мебурдем. 200 сомон ман. 200 бетид намешад, мешад, мешад, чаро мешад? Истодаши 200 бетид. А, макам як мешад. Мегирам мемонам мебурам. Е тарозу. Ина панҷшанбе нагифтам ки шумо мегирам. Панҷшанбе гири чун нагифту. Ино наги мошин биштосигини гуфтан ки ҳамун рибажар обязательно медорид знам, ман майла замон. Майдиша бурам. Байтар шайд. Едам 200 ба. Кани ябор каш чанд кило мебураду? Вай, нархи мехӯрдагӣ мо айко. Яке бо арзон мешавад. Шикамаша чок кунем. Харидам Эх, пиҷа намегирифтам. Гуҷон мали хо чиливам ҳай, мали яъни гуҷо будиг вай чорт бозай май гуҷо. Ман дар Эрон мева. 6 кило. 6 кило. 6 кило гуфт. Не ако. Хай 6 кило. Майдатар ша бини калони ба. Як дом ҳаст майдатар аз ман дом. 2 кило. Ровно 2 кило даст. 10 сом. 10 сом. Судак чанд буд? Судак 45 сом. О, мина чанд мешавад? О, гуснагиш 35, исна 45. Майдаош 35. Не, калон шак, ҳамин калон шак каш кани чанд кило мебурад? Чанд пул мешавад? 2 кило, 2 кило мебурад. 3 кило мебурад. Яхка диги худо не кай, о диги. Жабра чи? Морозильник мана жабра, мана. Нам овдеги мейде мерзин патует, ҳавои дости гарм. Одам мепазад. Свежий мисал ако. 2 кило ку болош мондан гири. Худаш килош деймша. 2 кило ровно ко. Нам 2 кило 800. 45 128. 126. 120. Ҳардуш 2 соат. Не, не, ако ҷон, вай на. А 202 да. Не, ако. Бутон бепул бепул бемонанд мена. Ако. Хай дил ба негири. 202 да гири да хала. Не, ако намешад як. Чанд пул мешад ҳар ду соат? 102. 238 шудод. 238 ки дошад 210. 20 сум 28 сум. 220 значит, да. Чоқи не. 228 шудод, ако. 225 шуд. Пул бемонад сони такси. Ако 220 ки та гири? А. Ки пакет биёр. Бисёр қабат кунем ки буле мошини бӯ нагирад ки. Ман пакета кӯза дастон тола дастима чекин. Юри. Як қабат қабат дидим? Ду се қабат қабат як қабат. Як қабат дидим, қабат. Не, худаш нормально. 25 кило бор мебуди пакети. До хватай ки закон. Дукан чанд кило? 2 кило. 2 кило. Ана дари диди? Дидим. Ҳами шумо ният кардед яко? Ҳай, медонистаги да. Шумо капчониро бина. Капчони фақат ана бародаро. Мекшуем. Мои капчони. Лучше не надо. Настоящий капчони, да? Фу. Буй мекнаки, яъне асал да, асал. Асали ту. Абрикоса гуфта Ки наистааст? Хай интернет да наистааст. Гречка ҷон, сахта нормально кара поиш на, а? Чанд процент даст? 85%. Ад номер. Рост мега. Хай интернет да наистааст. Гречка ҷон, сахта нормально кара поиш на, а? Чанд процент даст? 85%. Ад номер. Зашод абрикоса гуфта. Ки наистааст? Хай интернет наистааст. Брачка ҷон, сахта нормалӣ кара пӯш, а? Чанд процент даст? 85%. Ад номер. Рост мегӯям. Ана бародаро аз худи Хуҷанд ба Исфара ана ин бародар таксист будааст, мана овард. Кадоме ки омад, мана ин бародара кофта ёбед. Номтон чи? Одил. Одилҷона кофта ёбед, бурда да ҳамун ҷое ки шумо ба лозим аст, мебарам, мерасонад. Агар 150 суми қирғизӣ тен, агар то Қирғизистон. Чӣ гуфте? Саломат бошед, бародарони азиз. Ҳама чӣ гуфте? Саломат бошед, бародарони азиз. Ҳама хай интернет наистааст. Брачка ҷон, сахта нормалӣ кара пӯш, а? Чанд процент даст? 85%. Ад номер. Абрикоса гуфта наистааст. Ки наистааст? Хай интернет наистааст. Брачка ҷон, сахта нормалӣ кара пӯш, а? Чанд процент даст? 85%. Ад номер. Рост мегӯям. Ана бародаро аз худи Хуҷанд ба Исфара ана ин бародар таксист будааст, мана овард. Кадоме ки омад, мана ин бародара кофта ёбед. Номтон чи? Одил. Одилҷона кофта ёбед, бурда да ҳамун ҷое ки шумо ба лозим аст, мебарам, мерасонад. Агар 150 суми қирғизӣ тен, агар то Қирғизистон. Ман ҳафт гарда чарх задам. Номери чанд? Ман 915. Диване? 915 74 04 94. Гудок тем ба ман хум занг то мезанам. 915 74 04 94. Ана бародар дар инҷо гӯшт аст, гӯшти гов. Тараф Душанбе чанд пул боша? 120 130 шава. Не, ва пурсидам, да? Ай, Исфара 120 130. Ана тараф як чарх зада равем чи? Мошина қирғиз 700, 100 сомонӣ. 100 сомонӣ мебурдааст. Ана инҷа арам тарафшан куҷо мерам ҷа. Ана инҷа. Ҷои таксио. Таксиои Исфара Гулистон. Нашудгоҳ. Ана мерем ҳама ҷоша ба шумо нишон медиҳем. Тарафи граница рафтан мо. Автовокзал. Я автовокзал дроем ки Исфара Гулистон. Исфара мебуравед не? Мороженое гуфтем, мороженое гуфтем, я бор нахӯрдам. Исфара. Мағоза, мағоза бардем. Бозор дроем, бозор чӣ гапа? Самбуса. Андре. Бозор. Мороженое чанд пул аст? Як сум, ду сум, се сум. Мороженое як сум, ду сум, се сум. Ман дигар пули тоҷикӣ ба фикрам ки надорам. Ё дорам? Тоҷикӣ мондагӣ нева? Як коем. 57. Як самбуса хӯрд. Чанд пул даст прачка? Чорташ як сум? Чӣ дорад дар она? Ман дорам як сум. Шашлико чанд пул мегӯяд қимат қимат? Инаш 7 ҷураҷон. Инаш 8 сомон, бинем даҳиҳоша, инаш боз соз зӯр. Зӯраш, хуҷандӣ ме? Ҳастан як чарх занем чи? Хуҷанда як чарх зада монем чи? Бозорашва. Бозорашва як чарх занем чи? Ин алафӣ меяпа? Ин алафӣ. Чанд пул даст? Алафӣ чанд пул даст? Ин чанд пул? Инаш чанд пул? Инашам як сум? Суманак. Суманак чашам мумкин? Чанд пул будаст суманак ширин? Бамаза будаст. Раҳмат. Бозор. Ҳай, вай канепа. Тоҷикӣ надорам, пули тоҷикӣ надорам, пули қирғизӣ ай. Мегирифта боша, намегирифта боша, намедонам. Ҳозир мебинем. Ошуно ки тари мардум. Ҳайрон мешавад ки шумо телефона боло дастам намегирам. Салом алейкум. Пули қирғизӣ ҳам мегирем? Не, просто пурсидам ки бозор ба мегиранд бахши. Ки бозор ба намегиранд, истифода намебаранд. Ман фаҳмидам унҷо. Раҳмат. Ана бозорда намегирифтам, бозорда намегирифтам. Фақат валютчико мегирам. Ҳалиш мекунем. Бозорда намегирам. Бозор фақат. Иҷа чӣ гап шуда? Чӣ гап шуд? Бозор барои чӣ мегӯям? Барое ки постоянно одам бисёр, беҳад бисёр. Бахшиш. Ана даруни бозор. Ҳа, бозор ба расидам. Чӣ шуд? Ино тиллои куҷо апа? Узбекистон. Узбекистон. Нет уж. Дам нафас гирифт. Боз ҳам омадам. Ҳам боло ба самбуса буд, самбуса мехӯрем. Самбусаи бамаза. Инҷа печенье. Печенье якта самбуса. Самбуса кале куҷо шуд? Самбуса хорошо. Самбуса. Посмотрите-ка вы на господина. Самсара ём бадо. Қафо мегардем. Чанд пул дасти манак? Нам ба худам киловат намегирам. Нам ба шумора бас. Биё кани хурда бинем. Чӣ хурда бинем? Аҳ, бача. Кани хурда бинем чӣ? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бозор мақшад гирифт, бо телефон телефон даъват гирифт. Фақат тошин аввал. Инаш як, а? Ако килош неки 25. Ишан шумо зарани гунди. Ишан худи бетон? Не, на худас. Халадесаш на. Ин чӣ? Дили ҷигар меака ин чӣ? Дили ҷигар не, ин шамбу. Биё кани хурда бинем. Чӣ хурда бинем? Аҳ, бача. Кани хурда бинем чӣ? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бозор мақшад гирифт, бо телефон телефон даъват гирифт. Фақат тошин аввал. Инаш як, а? Ако килош неки 25. Ишан шумо зарани гунди. Ишан худи бетон? Не, на худас. Халадесаш на. Ин чӣ? Дили ҷигар меака ин чӣ? Дили ҷигар не, ин шамбу. Ман самбуса хӯрдани, самбуса хӯрдани самса. Ман 200 сумтиам, 50 сумтиам ман тоҷикӣ кунам. Ана 7 сумтиам тоҷикӣ кунам ҳозир. Барои такси 5 сума. 5 сум то моста барам, баъд ай мостусу ба я фигр мекунем. Ана пули қирғизия. Пули қирғизӣ. Пули қирғизӣ. Қирғизӣ ҳозир майда мекунем. Бригад назадни. Самса чанд пул? Алафӣ ми? Инеш намешад? Дута намешад, а? Хаята тед басай. Ах, хӯрам. Хӯрам бас. Бихӯрам. Баъд нахарам ки. Аккурат мекунем. Аккурат накунем. Аккурат накунем. Астағфируллоҳ ака. Хай бинед, раҳмат, бисмиллоҳ. Чо кунам ака? Беҳтарин раҳмат. Баклашка мекунем, метавонам. Мегирим мебарем. Баъд чӣ хел мебарӣ? Мебарӣ дар граница дар сард мешапам. Ҳеч намекунам. Намемонам. Бози гирифт равам. Бози гирифт равам. Мешава граница? Ва, баклашка дорам. Ай коя. Я то. 15 сомон меша я лешка. Беҳтарин. Ман гап несакам. Иҳа, и кахтама узаб. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ина Тоҷикистон биромадем. Иншоаллоҳ границаи Ӯзбекистон биромадем. Границаи Тоҷикистон биромадем да ош дуромадем. Худо нигаҳбон томоша.